баҷуз Эмма Морано дар ҷаҳон нафаре ки дар асри 19 ба дунё омадааст, дар қайди ҳаёт дигар касе нест. ӯ 29 ноябри соли 1888 таваллуд шуда шоҳиди ду ҷанги ҷаҳонӣ ва ивазшавии 90 ҳукумат дар Италия будааст. аз хонаводааш ҳеҷ касе намондааст, бинобар ин ҳамсояҳо ва дӯстонаш ба табрики ӯ омадаанд. дӯстдоштаи Эмма дар ҷанги якуми ҷаҳон ҳалок шуд ва ӯро ба нафаре ба шавҳар доданд ки дӯст намедошт. фарзанди нахустинашро ки баъдан дар нимсолагӣ фавтид, дар соли 1937 ба дунё овард. як сол баъд аз ин Эмма шавҳари бадмасташро аз хона ронд. зиндагии ман чандон хуб набуд. ман то 65 солагиам дар фабрика кор мекардам. як шуғли дӯстдоштаи Эмма мусиқӣ буд. суруд хонданро дӯст медоштам. садоям хеле зебо буд. пизишк Карло ба ва солҳои зиёд аз сиҳати Эмма муроқибат мекунад. ӯ сирри дарозумрии ин бонуро дар якнавоҳ будани хӯрокҳояш медонад. вақте ман бо ӯ шинос шудам, дар як рӯз 3 тухм мехӯрд. 2 тояш хом ва яке бирён буд. ҳоло танҳо 2 тухми хом мехӯрад. шояд 3 дона барояш зиёд аст. ӯ ҳамеша меваву сабзавот кам истеъмол мекард. доим як чиз мехӯрд. Эмма Морано дар манзили начандон калонаш дар шаҳри Вербания дар шимоли Италия зиндагӣ мекунад. эҳтимолан ҳавои Пемонта ва зебоии кӯли лаго маҷоре низ дар дарозумриаш нақш доштааст.